салом алейкум дӯстони азиз, доктор Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ ва урологии клиникаи Евромед. Имрӯз тасмим гирифтем ки боз ба якчанд саволҳои нави шумо ҷавоб гардонем. дӯстони азиз, дар навори гузашта фаҳмонда будам ки ман шояд аз як моҳ зиёдтар дигар бемор қабул накунам, чунки ба хориҷи кишвар сафар дорам ва рухсатӣ мегирам. дӯстони азиз, то рӯзи 8 март шумо имконият доред, метавонед ба назди ман барои ҷарроҳӣ ё ин ки яъне ташхис гузаштан биёед, ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед аввал занг занед ва баъдан биёед. хуб, дуюм нуқтаи муҳиме ки мехостам ба сами шумо расонам дӯстони азиз, ин оиди эфирҳо буд, яъне прямой эфир ва саволу ҷавоб кардан буд. дар навори пешина бисёриҳо яъне плюс гузоштанд ва мехоҳанд ки дар эфир иштирок кунанд ва мо эфир гузаронему саволу ҷавоб шавад. дӯстони азиз, танҳо дар бораи вақти он мехоҳам барои шумо суол кунам, кадом вақт барои шумо яъне қулайтар аст, чунки бисёриҳо медонам аз канори аз Тоҷикистон низ ҳастанд, аз гӯшаи канори Русия низ ҳастанд ва вақт бояд барои ҳама яъне ақаллан барои бисёриҳо гӯем яъне мувофиқ бошад. ҳатман дар зери ҳамин навор нависед дӯстони азиз ки соати чанд барои шумо қулай аст ва аз ҳама зиёд яъне комментарие ки зиёдтар лайк мегирад ва зиёдтар гӯем ҳамон вақтро интихоб мекунанд, ҳатман дар ҳамон вақт мо мегузаронем насиб бошад. хуб, лекин эфир дӯстони азиз дар телеграм канал мешавад. Ин бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз, чунки дар ютуб имконияти савол додан барои шумо намешавад, вале дар эфир дар телеграм бошад, дар эфир шумо метавонед иштирок кунед ва бо ман гӯем ки ба алоқа бароед ва саволи худро диҳед. Телеграм бениҳоят қулай аст. оное ки телеграм истифода намекунед, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам скачат кунед, ягон мушкилӣ нест. Ман телеграми худро ссилка барои ҳамон канал дар зери ҳамин навор мегузорам дӯстони азиз. ҳатман вақти эфирро дар зери ҳамин навор нависед ва ин наворро ба ёри дӯстони худ ҳатман равон кунед, оное ки мехоҳанд дар прямой эфир иштирок кунанду савол диҳанд. мегузарем ба саволи якум. менависад ки доктор Умар, мегӯянд истифодаи памперс мардро дар оянда бенасл мекунад. оё ин дуруст аст? хуб дӯстони азиз, новобаста аз оне ки ҷавоби ман барои шумо маъқул мешавад ё ин ки не, оное ки канали моро пайгир мекунанд медонанд ки мо ҳама вақт яъне дар асоси илм суҳбат мекунем ва дар асоси илм ҳама чизро мефаҳмонем. мифҳо зиёд ҳастанд ва имрӯз махсус зиёдтар дар бораи ҳамин мифҳо мо суҳбат мекунем, яъне он чизое ки шумо масалан бовар доред, вале дар асл аз нигоҳи тиб, аз нигоҳи илм масалан дуруст нест. ба шумо маъқул аст ё ин ки маъқул нест дӯстони азиз, ҷавобро мо аниқ барои шумо мерасонем. барои мо муҳим ин аст ки шумо маълумот бояд дошта бошед. хуб, якум мехоҳам як нуқтаи муҳимро ба сами шумо расонам дӯстони азиз ки он чизе ки шумо памперс мегӯед, дар асл гирем оно подгузники ҳастанд ба забони русӣ, яъне такпӯши кӯдакона. памперс ин танҳо як ширкате аст ки ҳамин подгузникҳоро мебаронанд. ширкатҳо мисли памперс бениҳоят зиёд ҳастанд, вале барои ба шумо ба қавле удобно шудан ман низ барои шумо памперс мегӯям, барои он ки бисёр мардуми мо намефаҳманд ва ин подгузникҳоро памперс мегӯям. хуб, памперс дар як ҳолат метавонад шуморо бенасл кунад дӯстони азиз ки шумо агар 25-30 сола бошеду то ҳанӯз памперс пӯшида истода бошед дӯстони азиз. чунки вақте шумо масалан пешоб мекунед, ҳамон пешоб яъне гармии он ё ин ки ахлот мояро гарм мекунад ва сперматозоидҳо мефафтанд. вале памперсро умедворам ки то 25-30 солагӣ шумо намепӯшед ва танҳо дар солҳои аввали зиндагӣ, яъне таваллудшавӣ 1 сола 2 сола оно мепӯшанд. яъне кӯдакон, писарбачаҳо агар ки дар солҳои аввал онро яъне ки истифода кунанд, ягон мушкил нест дӯстони азиз, ба хотире ки сперматогенез яъне процесси ба вуҷуд омадани сперматозоидҳо дар семении каналци, ҳамон ҷое ки яъне сперматозоид ҳосил мешавад, аз синни 10 солагӣ ва 14 солагӣ шурӯъ мешавад. дар 1 солагӣ 2 солагӣ яъне истифодаи памперс агар онро сифати хубашро гирифта бошед, дуруст истифода кунед ва зуд агар онро иваз кунед, барои кӯдаки шумо ягон зарар надорад. ягона хоҳиши ман дӯстони азиз ҳамин аст ки агар кӯдак каме калон шавад, зудтар кӯшиш кунед ки аз памперс бароред, ба хотире ки кӯдак баъдан одат мекунад ва ҳамавақт гумон мекунад ки памперс дорад ва ҳар ҷое масалан меравад метавонад пешоби худро сар диҳад. ин мисли як рефлекс мешавад ва баромадан аз ин мушкилтар мешавад. барои ҳамин ба қадри имкон агар тавонед камтар истифода кунед, вале истифодаи он дар солҳои аввали зиндагӣ, яъне таваллудшавии кӯдак 1 сола 2 сола ягон мушкилӣ надорад. дуруст истифода кунед, ягон мушкилӣ намешавад. худо хоҳад.
خب میگذاریم با سوال دوم. می‌نویسد که دکتر عمر تگ چشم من سیاه است دویما میگویند عیبی گرده است لیکن 10 مرتبه شد الکی توبت میگیرم سیاهی چشمم گم نمیشود. خب یکی از میفها گفته دوستان عزیز ما معلومات های بر دروغ رو میگوییم که در بین مردم مثلا پنهان شدگی است. خب یکی از میفهایی که در بین مردم ما متاسفانه پنهان شده است این سیاه شدن تگی چشم از حساب گرده است. این غلط است دوستان عزیز، این درست نیست. در بسیار حالات عیب در گرده نیست و متاسفانه همین گونه بیماران متاسفانه سالهای دراز توبت میگیرند ولی یگان بهبودی نمیشود، حالا که مشکلی در گرده نیست. سبب های سیاهشوی تگی چشم زیاد میباشند دوستان عزیز. یکی از آنها این хроническая усталость яъне мондашавии хроникӣ музмин яъне солҳои дароз шахс агар ки монда шуда бошад. дуюм стресс, сеюм метавонад ягон бемории аллергикӣ бошад, чорум пигментатсия, панҷум генетикӣ яъне авлодӣ метавонад бошад. сабабҳо бениҳоят зиёд ҳастанд дӯстони азиз ва агар дар гурдаи шумо ягон мушкилӣ набошад, ягон дард набошад, ягон варамии бадан набошад, мушкилӣ бо пешоб набошад, хавотир нашавед дӯстони азиз. метавонед ба духтури аввал терапевт муроҷиат кунед, муайян кунед сабаби онро, баъдан аз он ҷо шумо яъне роҳхат мегиред ба духтури лозима. мегузарем ба саволи сеюм. оиди мифҳо ҳастанд дӯстони азиз, зиёдтар оиди доруи парацетамол навистагӣ ҳастанд. якчанд нафар ҳамин саволро ба ман доданд. бо фиристодани ҳамон акс менависад ки ҳангоми истеъмоли парацетамол мо бояд эҳтиёт бошем ва онро шиканем ё ин ки не, ба хотире ки дар баъзе хабарҳо омадааст ки дохили парацетамол гӯё ки сим дошта бошад. хуб дӯстони азиз, ин гуна фейкҳо, ин гуна хабарҳо аллакай соли 2015 паҳн мешаванд. дар чандин давлатҳо аллакай ин хабарҳо яъне исбот шуданд ки дуруст нест, дурӯғ ҳастанд ва фейк ҳастанд ва бояд шумо эҳтиёт бошед ки барои равон кардани ҳамин гуна хабарҳои бар дурӯғ шумо ин ҷавобгарии ҷиноӣ дорад дӯстони азиз ва эҳтиёт бошед. ба ҳар кас ин гуна хабарҳои бар дурӯғро равон накунед, чунки ин дурӯғ аст, фейк аст ва дохили парацетамол ки доруи бениҳоят хуб аст, дохилаш ягон сим, ягон чиз надорад. дар баъзе ҷойҳо ҳатто вирусҳо навистагӣ ҳастанд, бактерияҳо, вале ин дурӯғ аст, миф аст. метавонед озод истифода кунед танҳо пас аз тавсияи духтур. албатта ин гуна яъне фейкҳо зиёд пайдо шудагӣ ҳастанд, яъне оиди баъзе доруҳои дигар намехоҳам инҷо номбар кунам, вале ҳастанд. ин гуна мифҳо зиёд ҳастанд, ин гуна фейкҳо анихтараш бовар накунед дӯстони азиз ва ҳатман онро таҳқиқот гузаронед ва маълумоти дурустро барои худ гиред. саволи чорум оиди мифи таъсири равғани ҷайраву сағир барои тавбати бенаслӣ ва простатит аст. хуб дӯстони азиз, аз сабабе ки мо бо ин гуна беморон зиёд кор мекунем, зиёд шахсон ба назди мо меоянд ва мегӯянд ки доктор масалан ман 3-4 сол мешавад ки азият мекашам аз хронический простатит ё ин ки аз бенаслӣ ва чандин бор бо ҳамин чизҳо, бо ҳамин гӯштҳо худро тавбат кардам, бо ҳамин равғанҳо ҳамин чизро шакидам, молидам, ҳар коре гуфтам кардам, вале ягон натиҷа надод. мутаассифона вақте назди мо меоянд аллакай дер шудагӣ аст ва тавбати ин гуна беморон барои мо духтурон бениҳоят мушкил мешавад. хуб на гӯшти намедонам сағир бошад, ҷайра бошад, ҳар чизе ки набошад дӯстони азиз, ягонтаи онҳо барои табобати простатит ё ин ки бенаслӣ барои шумо кӯмак намекунад дӯстони азиз. бефоида ин ҳайвонҳои бечораро накушед. мутаассифона ин гуна мифҳо давраҳои пеш зиёд буданд, як муддат кам шуда буд, вале вақтҳои охир боз зиёд шуда истодааст. албатта дар ин ҳолатҳо айб дар худи мо низ ҳаст, мо бояд зиёдтар оиди ин мавзӯъ суҳбат кунем ва фаҳмондадиҳо гузаронем, вале ба ҳар ҳол дӯстони азиз ҳушёр бошед, ин гуна маълумотҳо, ин гуна мифҳоро яъне бовар накунед. ин чизҳо барои шумо ягон кӯмак намерасонад дӯстони азиз. саволи панҷум зиёдтар аз мо суол мекунанд ки доктор 5 сол мешавад ки ҳар куҷое ӯзӣ кунам дар гурдаҳоям қум нишон медиҳад. аз тавбати он безор шудам, чӣ хел онро гум кунам? хуб бениҳоят зиёд беморон бо ин гуна мушкилиҳо ба назди ман меоянд ва мегӯянд ки масалан гурдаи ман дард мекунад, аллакай чандин сол мешавад ки тавбат мегирам, дар ҳар ҷое ки ӯзӣ мекунам яъне ташхиси ултрасадо мегузарам, дар он ҷо дар ҳамон ташхис зиёдтар қум нишон медиҳад. вале мехоҳам ба саҳми шумо расонам ки дӯстони азиз
бениҳоят дар кам ҳолатҳо метавонад дарди гурда ё ин ки мушкилӣ дар худи ҳамон минтақаи миён сабаб дар вуҷуд доштани қум бошад. дӯстони азиз, ба хотире ки қум бениҳоят хурд аст ва дар ӯзи якумаш ин ки бениҳоят мушкил аст онҳоро муайян кардан ва дуюм ин ки дар бисёр ҳолатҳо ягон аломат метавонанд ки дар шумо надиҳанд. яъне шахс қум дорад дар яъне гурдааш ё ин ки роҳҳои пешогузар аллакай метавонад ягон аломатро дар худ эҳсос накунад, вале дар баъзе ҳолатҳо метавонад албатта ки ҳангоми гӯем яъне травма додани ҳамон роҳҳои пешобгузар яъне ҷароҳат додан метавонад дар пешоби шумо хун пайдо шавад, дискомфорт, нороҳатӣ ва сӯзок ҳангоми пешоб кардан ё ин ки бепешоб низ метавонад дар шумо пайдо шавад, вале бениҳоят дар кам ҳолатҳо ин чизҳо рух медиҳанд. дарди гурдаи шумо ман гумон мекунам ва фикр мекунам ки шояд ки дар ягон сабабаш дар ягон чизи дигар бошад. Метавонед биёед муроҷиат кунед, ҳатман яъне ташхис мегузаронем ва насиб бошад табобат мекунем, ягон мушкил нест. лекин дӯстони азиз, ҳатто агар дар гурдаи шумо қум низ бошад вале шуморо ягон чиз безобита накунад, метавонед ташвиш накашед ва табобат низ нагиред. Ягон мушкил нест дӯстони азиз. агар аломат набошад ниёз ба табобат нест, вале якчанд корҳое аст ки шумо бояд анҷом диҳед барои дар оянда санг пайдо нашудан. Якумаш ин ки шумо бояд режими нӯшидани обро риоя кунед, яъне оби тозаро зиёдтар нӯшед. дуюм ин ки дӯстони азиз, намак камтар истеъмол кунед, ҳатто дар хӯрокҳо. сеюм, аз меваву сабзавотҳо истифода кунед, чунки таркиби онҳо зиёдтар калий доранд ва ин бениҳоят хуб аст барои профилактикаи бемории санги пешоб. чорум, дӯстони азиз, ҳатман фарбеҳ нашавед, яъне вазни худро партоед, чунки наметавонад риски пайдошавии ҳамон сангҳоро дар гурдаи шумо зиёдтар кунад. панҷум, ҳатман аз сафедаҳое ки аз ҳайвонҳо ҳастанд, яъне аз ҳайвонҳо мо мегирем, онро истеъмол мекунем, онҳоро камтар истеъмол кунед. онҳо дар таркиби гӯштҳо зиёдтар дида мешаванд ва аз ҳама муҳим, инчунин бениҳоят муҳим ба варзиш машғул шавед дӯстони азиз. хуб, дар ин ҳолатҳо риски пайдошавии сангҳо дар шумо бениҳоят кам мешавад, вале агар шумо дар замони гузашта санг гирифтагӣ бошед аз бадани худ ё ин ки шумо агар дар гузашта санг дошта бошед дар гурдаи худ, ҳатман ба уролог муроҷиат кунед. уролог барои шумо баъзе хӯрокҳои худро менависад, яъне хӯрокҳое ки барои шумо лозим аст онҳоро менависад ва баъзе доруҳоро барои шумо барои профилактика тавсия медиҳад. хуб, метавонед барои мо ба назди мо муроҷиат кунед, ягон мушкил нест, кӯмак мерасонем. хуб, дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. мо тавонистем ба якчанд саволҳои муҳими шумо ҷавоб гардонем. бисёри шумо ман боварии комил дорам ки ба ин чизҳо бовар доштед ва пас аз шунидани ин навор шумо аллакай фаҳмидед ки баъзе онҳо миф ҳастанд, баъзе онҳо дуруст ҳастанд. ҳатман наворро ба ёрудӯстони худ равон кунед, ҳатман фикри худро, саволи худро дар зери ҳамин навор нависед. мо насиб бошад ҳамин хел наворҳои кӯтоҳ карда барои шумо яъне ҷавоб мегардонем. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.